барномаи меҳмони озодӣ хуш омадед ва ба Тоҷикистон ҳам хуш омадед, чун шумо ки доим дар хориҷи кишвар ҳастед. Шумо кай ба чӣ хотир ба Душанбе омадед ин дафъа? барои ҳамон хотир ки шумо гуфтед вохӯрем, дигар масалан дар ҳамин театр вохӯрӣ бо роҳбарои театр, мухлисони театр ки мебиён ҳар рӯз, ё ин ки ҳамин ташкил кардани консерти хореографӣ, ҳамон як чанд асарҳое ки ман навиштам будам чанди пеш, ин ҳам рубоиёти Хайём, марги Судхӯр, садсолагии Садриддин Айнӣ 87-ум солҳо навишта будам. Юсуф ва Зулайхо, балет, баъд операи Амир Исмоил, яъне ҳамин атмосферае ки инҷо мо дорем хеле дар ёд ҳасту ва он ҳунармандое ки инҷо буданд. ман гуфтани ҳозир гуфтанӣ ки якчанд рӯз пеш, яъне 1 январ Бурҳон Мамадқулов мутаассифона гузаштанд. ин тенари баъди Бобохулов беҳтарин буданд ва тоина Низом Хамробоев. лекин ман хеле хурсанд ки бисёр чизҳоро мо сабт карда будем бо инҳо ва мехостам як ёдоварӣ кунем сурудҳое ки арияҳое ки онҳо иҷро карданд. Садотият барои ман ин як хубӣ кардани ба ёди ин ҳунармандони Тоҷикистон. воқеан ин бисёр кори хайрам ҳаст ва то ҷое медонем то чанд рӯзи дигар он консерте ки аз рӯи офаридаҳои шумо садо медиҳад баргузор мешавад ва оё дар ин консерт ҳунармандони хориҷӣ ҳам ширкат мекунанд? ҳунармандо масалан аз театри Перм, Русия, Сергей Райник балетро дар саҳна мемонад, речитативи румӣ гуфтагӣ, созҳои румӣ гуфтагӣ барои флут, най, яъне як мусиқӣ барои пиано ва флут. иҷрокунандаҳо аввалин солҳо дар Москав буданд, дар Душанбе ҳам ҳаракат мекарданд ва хуб ҳамон замоное ки ман навишта будам, инҳо иҷро шуда буданд. ҳоло имрӯз акнун Сергей Райник ҳамин дидаҳои худашро дар саҳна мекунад ва ин мусиқӣ бо рақс иҷро мешуд дар саҳна. ё ин ки ман барои виолончелло навиштам як фикру хаёл гуфтагӣ чизҳо ва бо ин мусиқие ки дар Москав аввалин бор иҷро шуда буд, дар Москаву Лондон, мо имрӯз инҷо дар саҳнаи театри худамон бори дигар иҷро мекунем ва даъват мекунем шуморо. устод, шумо ки имрӯз нахустин тамринам гузарондед, назаратон ба сатҳи ҳирфаии навозандагон читор? оё онҳо аз иҷрои дурусти оҳангҳои эҷод кардаи шумо мебароянд ё не? албатта, он дафтари мусиқӣ ки ман навиштам, ин
чизҳоро иҷроҳои аввалин буд, хуб буд. Имрӯзҳоям оркестри театр ҳоло зиёдтар чизҳо дорад, профессионалҳо дорад дар оркестр ва ин барои садои мусиқии классикӣ ва ҳамон замонавӣ ки мо менависем, ҳоло садои хуб медиҳад. Инам бисёр хуб. ва устод, шумо як дар суҳбате изҳор доштед ки мутаассифона бархе аз дастнависи осори эҷод кардаатон гум шудааст, ё намедонам, ё пайдо карда наметавонед, ки навозандагон тавонанд аз рӯи он иҷро кунанд. оё ҳамаи дастхатҳо ҳоло сарҷамъ аст ё не? Мутаассифона хайн ҳама эҷодкор аз ин чизо мегузарад. Он вақте ки ҷавон буд, ин як энержии дигар буд ва мо зиёд менавистем. Баъд оҳиста оҳиста ҳамун технологияе ки дар компютер чоп мешад, ин осонтар шуд барои мо, ки дар архиви электроник монад. Ва ҳоло хуб дастнависҳое ки ман доштам, баъзеҳошо ман пайдо мекунам ва ҳайрон мешавам, ки чӣ хел ман ино кай навистем. Дастнавис инам як хотираҳо, на фақат сухан, мусиқӣ. Дастнависи падарам масалан, ман онро дар компютер гузарондам. Ман не, валикин ҳамон ҷавоно ки метавонанд ина, мо ҳамаш дар архиви ҳоло хуб дорем дар ҳамон электроник. Он чизҳое ки ҳоло дар китобхонаҳо буданаш дар кор буд, ман солҳои аввал омаду рафт мекардам, на ҳама чизро пайдо кардам, чунки худам гунаҳкор биштар. Ман намегӯям ки онҳо. Ва дар осорхонаи падарам, осорхонаи республикаӣ, дар он ҷоям дастнависҳои ҳам падарам, аз худамам аксҳое ки дирижёрҳои театру филармония ҳамашон дар ҳамон чиз кор карда, як кор мекунем ки ҳама чиз дар таги даст бошад, дар архивҳо бошад. Бисёр чизҳое пайдо кардам. Ин хуб ёфт шуд. шумо дар хонаводаи бузург шудед ки инҷо бузургони ҳам ҳунару ҳам адабиёти тоҷик зиёд омаду рафт мекарданд. аз шоирони бузурги мо мисли Турсунзодаву Боқираимзодаву аз ҳунармандон зиёд шахсиятҳои маъруф меомаданд. шумо падари бузургвори шумо муддати раҳбарии иттиҳоди бастакорони Тоҷикистона ба зимма доштанд. шумо узви ин иттиҳод ҳастед ва роҳбариам кардед, агар иштибоҳ накунам. дар он ҷо ман роҳбарии муовини раис будам ҳамон вақтҳо. баъд раисӣ мекардам, ҳам падари манам раисӣ мекардам як 4 сол. дар ҳамон замон даъват карда буданд як муаллим барои мо. муаллими мо Юрий Осипов буд. аз консерваторияи Боку. устоди ӯ Қаро Қароев буд, озарбойҷонӣ. ва Юрий Григорьевич, Юрий Осипов дар ин театр
масалан хеле зиёд балет менавист барои бачаҳо, афсонаҳо. Моям аз он ҷумла бевақта менавистем ҳамун балету дигар аз афсонаҳои аврупоию, тоҷикию ҳамин хел чизҳо. Масалан хонаи мо он қадар ҳам дур нест гуфта сурудҳои аҷоиб шунидам. Барно Исқоқова, Шоиста Муллоҷонова ва суханои Боқир Раимзода, Миршакар. Бисёри онҳо хонаи мо ҷамъ мешуданд ҳамонҷа. Аксҳои хуб архивӣ дорем дар онҷа. Ва барои мо ҷавоно инам як дарси аҷоиб буд, чунки меомдан аз омӯзишгоҳҳо мешиштем, суҳбат мекардем ва гӯш мекардем тамриное ки падарам бо масалан Ханифа Мавлонова мекарданд. Оҳангсозони ҷавони ҳамон вақто Фато Одинаев, Саид Хамроев бисёр аҷоиб инсонҳои эҷодкорҳои аҷоиб буданд. Мо ҷавоно Шодмон Пулодӣ, Зарина Миршакар, Фирӯз Баҳор ҳаракат мекардем. ҳам бо он муаллими мо ки буданд Тер Осипов дар омӯзишгоҳ хеле дарси хуб медод. Инам як таърихӣ чиз, таърихӣ. Фарҳангу ҳунар. Баъд аз он ман дар Москов таҳсил кардам. Муаллими ман як артисти халқии СССР буданд ва Андрей Эшпай ва Сергей Баласанян чи солҳои тайёрӣ барои ман дарс медоданд. Баъд аз якум курс дар синфи Арам Хачатурян таҳсил сар шуд. 5 сол онҷо таҳсил кардем дар ҳамон консерваторияи Москов, ки ин як консерваторияи бузургтарини дунё буд. Ин ҳам Пётр Чайковский аст, онҷо масалан буданд дар Санкт-Петербургу, Москов, Скрябин, Арам Хачатурян, Шостакович, Сергей Прокофьев. Ҳамаи онҳоро хуб ман ба чашми худам дидам ва консертҳошон ба иштирок мекардам, яъне иштирок не, гӯш мекардам дар толор. То ҷое медонам он дирижёри машҳури рус Валерий Гергиев, шумо ҳамкорӣ доред бо ӯ зиёд ва дар як мусоҳиба гуфта ки мо бо Толибхон Шаҳидӣ як умумиятҳои зиёде дорем, муштаракот. Фикр мекунед он манзураш аз табори ориёнажод будани ҳам тоҷикову ҳам осетинҳоро дар назар дошт? Инам ҳаст, лекин он ки дар Валерий Гергиевич дар театри Киров, ба номи Киров, Санкт-Петербург чандин солҳо роҳбар аст ва дар Аврупоям, дар тамоми дунёям мегашт. Хеле гастролҳои хуб буд ва масалан як чанди пеш дар январ дар толори Мариинский театр асарҳои ман як қисми консерти бузург, якум чиаш отделениеш
асарҳои ман симфоник данс буд ва дуюм панҷум симфонияи Пётр Чайковский буд ва роҳбари оркестр Александр Рахбарӣ буд, эронӣ, ки таваллуд шудагӣ дар Утриш ва дар ҳамон ҷо дар Аврупо бузург шудагӣ ва ҳоло дар театри Киров кор мекунад. устод бубинед, ҳоло шумо бештар дар хориҷи Тоҷикистон зиндагӣ мекунед. Хуб, ба чӣ хотир намехоҳед дар Тоҷикистон бошед? Не, чаро? Ман инҷо хеле хуб худам ҳис мекунам. Дар ҳамон атмосферае ки калон шудему, пир шудему ва барои ман ин аура ҳама вақт хуб буд ва Тоҷикистон ва шояд зиндагӣ ва эҷод берун аз Тоҷикистон осонтар бошад. осонтар не, лекин اونجا که من تحصیل کردم در مسکو و بسیار وقت زندگی که من در اونجا داشتم، در اینجا داشتم. از اینجا هم میرفتیم طرف مسکو و در فستیوال عمومی اتفاق اجرا میشد چیزهای ما. چون در برای خانواده شما صحبت میکنیم، حالا فرزندای شما خیلی شخصیت‌های معروف در تاجیکستان شدن، از بانکدارا و از برنامه‌سازان و تهیه کننده‌های برنامه‌های هنری در روسیه. ولی خانم شما، گلصفت خانم، حالا با یک ادیب خیلی مشهور در سطح نه تنها تاجیکستان بلکه در جهان تبدیل شدن. و در یک صحبت از آن کس پرسیده بودم که آیا اعتباری همسری محترم شما طالبان شهیدی فشار نمی آورد برای شهرت شما؟ حالا همین سوال رو میخوام برعکس بدم که آیا شهرت یابی گلصفت خانم در محیط خانوادگی شما رو نگران نمیکند یا برعکس شما کمک میکند؟ و اصلا نظر شما به ادیب مشهور شدن گلصفت خانم چی است؟ خب برای منم، برای بچه‌هایم این یک چیز خوب است، چون که کتاب‌هاشون چاپ میشد هم به زبان تاجیکی، هم روسی، هم ازبکی، انگلیسی و ما هم خیلی حرکت میکنیم، هم صحبت شویم درباره سوژت و این چیزها. بعضی وقت من مصلحت میکنم که اینطور باشد بهتر، یا اینکه آن کس یک شعر میخوانم برای من از کلاسیکی. وقتو خیلی زیاد من گذشتگی رو نوشتادیم. این هم یک خوب است، این هم یک ایجادی اتمسفری که یعنی منم فهمیدم که یک کس دیگر با ایجاد کار شود وقت کمتر میشود.